ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза ин чизоҳои дар рӯи экран шумо мебинед. ин миён бародаро, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамо лайки бо бигира биҷақед, то ки мо пешравӣ ма зиёд кунем. бародаро, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангула мебурад, зангуларо гирён кунанд, то ки видеои нави мо бехабар намонанд. худованд нигаҳбонтон бошад. бародарои азиз, ҳамин видеои моро то охир тамошо кунед ва лайки бо бигира биҷақед. дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое ки дар рӯи экран мебинед. барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. софсавдо, ба ҳама дард даво. ина бародаро, гоштои лоӣ размершу 31, размери 31, нархиш 40 дирам. 40 дирамаш мега. марҳамат, касоне ки харидоре занг занед, бо савдо мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран. 31 хишти хун, хишти лоӣ 31, 40 дирам. алайкум ассалом. ина бародаро, 15-20 ҳазор ғишт аст. харидор бошед, занг занед, шояд бо савдо шава. бародаро, ина семин блок 21 килоай. як донаш 21 килоай. 2 сомону 70 дирамаш мега. 2 сомону 70 дирам мега. ҳамин мошина хиту биёре бародаро, ҳамин мо бор мекунем. хичу бор мекунан ё доставкаш бепул нест. доставка пул қатъи мақсад хиту он камастуай чизе аст, хиту мегирем ёре. ғиштҳои меган мақсад хубан, як семин блокҳои хубан. ягон камбудӣ надорад. ин станок шуд, ҳамиҷа заводской станок шуд. ина бародаро, аппараташ да ҳамиҷа не да ҳамиҷа хичон камера хичона тайёр мекунам. бародаро, бигем аму заводаш инамиҷа дар шаҳри бохтар. инаи семин блокҳоро нав рехтагиам. бародаро, семин блокҳо мақсад мега хубан, ягон безебию ягон чиз надорам. беҳад хубан. шой и ай 270 чи ягон чи арзун мешавам бо ам 270 охирун се нашая. аҳа 280 мега. барои шумо мақсад бисёр бигиран 270 метимаш. ина бародаро, 270 меохту. и бародаро, хичон борш мекунанд. ина бародаро, семин блокҳои рехтагиёшу беҳад семин блокҳои ба қуввати хубан мега. мисои бош мега беҳад семин блокҳои ба қуввати хубан. рақамҳои телефон 985 80 08 70 902 22 99 22. занг занед бародаро, аз номи канали мо салом расонед. ина бародаро, симонти 500 д намуд дора, якташ 43 сумай. я тозашка араша ина мебинем бародаро. ин симонти 500 ка и 43 сомоная. 44 сом. и дигариш просто и ай раҳи дуртара қиматара кай. и дигариш ай раҳи қарибай. ишам 500 кай бародаро. иш 43 сома. иша 43 сомон мега. и мақсади ам айда ин фарқия дора бародаро. иш калхосободая, иш ёмон. ҳардашам 500 кан. мақсад боям айда бисёр бигиран арзун мешавад қайё.
Ну, что, задак булосында бар. Чорсада гоз хайоз Ара нече ясın, да дирам, айш ясın. фаҳмо бародаро ина хай занг занед хай майда бисёр гира шояд хай бо арзон тукна ё иш айёрон ай гуфа иш ай калхусобод бародаро иш бародаро 400 кай Simenti düştü katlan. яй хатлона ё не бародаро ай хатлон вот шами хатлона 400 иш 38 да 38 сомон Sivo hafsın ölçü. 37 сум мешава мега 37 сомон бо я сума 38 ку буда гуфта 37 мешава мақсадам бисёр гирам Ya çalışmadı ne bak lan? симонти беҳад хуб Çilise çile çoğu. шояд ай 37 боям айда савдо шава шояд бо савдо шава ягон нарх арзон шава бародаро занг занед аз номи канали мо салом расонед иншааллоҳ бо савдо мешава номеро телефоншо бародаро 904 İstedi. 22 Bu istedi. 22 İster. 28 занг занед иншааллоҳ бо савдо мешава билай нечанда Ne sadı ponza? 915 Sivo'da. 32 İstedi ister. 22 28 бародаро занг занед бо савдо мешаванд оҳо ина бародаро семин блок ё 21 килоя на 21 килоан 2 сомону 60 дирам шу мега чун амҷа бор мекунам бародаро бор мекунан чун бор мекунан устанаш рахпали ҳамаш дига да калай хитои бародаро любой мақсад беҳад семин блокҳои хуб дорам дига ягон тари надорам ягон камбуди надорад семин блокҳои хубанд ёра наврехтагиам бародаро семин блокҳои беҳтаринан иншааллоҳ инҷа рехтаисам бародаро семин блоки чиндагӣ ё бақуввати соз аста накава бақуввати мега гап нестак бақуввати хубанд ягон о да чораҳаи шаҳр дам бародаро ҳоз номерои телефонша мемонед номерои телефонш дам рӯи экрана мегиред занг мезанед иншааллоҳ аз номи канали мо гап занед савдо мешавам бо любой намуд семин блок ҳастам рехтан пурра иншааллоҳ занг занед бо савдо мешавам ин номерои телефон ту чанда ҳамо ҷана бародарои калайдосо немайдош 60 сомона 100 сомона калонош 200 сомон ин калоно 200 сомона ай 200 бо савдо мешава шояд савдо шава рақамҳои телефоншо 917 99 99 17 91 99 99 55 занг занед хай сухан кунед шояд бо савдо кунам бародаро калидосо бақуввати хубанд мега мақсад ягон беҷунӣ нестак бақуввати хубанд калидос ина бародаро калодес майдаҳош 120 сомона ҷарш мекунӣ чӣ корш мекунӣ намешкана бақуввати хубанд мақсад беҳад бақуввати созанд калидосҳои ягон камбудӣ надоранд бақуввати соз семин блокшам ҳастак 2 сомон 70 дирам калидос бақуввати хуб ина ёш калонтаракан 160 сомона бародаро ёш калонтаран 160 сомон калодес ё 160 сомона
назар бовош ё бо калонтаран. $160 сомон.